фасли баҳор оғози кишт ва баракати деҳқон аст. аз ин хотир нахустин шуда мардуми меҳнатқарини ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ бо рӯҳияи идона ва нияти неку ҳосили пурфайз дар рӯзи наврӯзи аҷам ба кишти пунбадона оғоз карданд. имсол мана дар рӯзи наврӯз якумин шуда деҳоти ҷамоати акатути ноҳия якумин шуда ба кишти пунбадона оғоз намудем. умед дорем ки беҳтарин дар ин рӯзҳои беҳтарин кишти пахтара дар рӯзҳои наздик анҷом диҳем ва ба ҳамин маълум аст ки имсол беҳад соли хуб омадагия барои деҳқон. аз аввали тирамоҳ сар карда мисол боришҳои пайдарпай барфҳои пайдарпай ин як боигарие барои деҳқон. хоб замин нами хуб дорад. ҳозир ҳамин кадуме ки набошад аз ҳамаи деҳқонҳо илтимос карда мешавад ки кишти пахтара нисбат ба солҳои пешин 10-15 рӯз бояд пеш мо бигзаронем. деҳқонон ва хоҷагидорон ки дар баробари кишти пунбадона ҳамчунин иди наврӯзро ҷашн мегирифтанд аз ҷаҳонишавии ин иди бошукӯҳ ва мақоми байналмилалӣ гирифтани ин ҷашн изҳори хушнудӣ намуда ҳамчунин иброз доштанд ки сабаб аз кишти пунбадона дар рӯзҳои аввали баҳорӣ ва ҷашни наврӯзи аҷам дар он аст ки бигузор баракати баҳору наврӯз дар ин сарзамин фаровон бошад. хеле ки дида истодаед ба ташаббуси ҳокимияти иҷроияи ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ дар шаҳраку деҳотҳои ноҳия доир ба қайд гирифтани ҷашни наврӯз мардум ба ҳам чорабиниҳои идона ҳам ба сайру гашти идона ҳам барои тозаву обод кардани ҳам маҳаллаи худ ҳам деҳаи худ ҳам манзили худ яъне сами арзандаи худро гузошта истодаанд. ҷашни наврӯз ин яке аз ҷашнҳои қадимтарини форсизамон мебошад ки мардуми мо онро аз қадимулайём яъне қайд мекунанд. наврӯз ин оғози соли нав аст. аз ин хотир ин рӯзро занону духтарони ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ нахустин шуда аз рӯбучин ва тозаву озода кардани хонаву дари хеш ва сафед кардани дарахтон оғоз карданд. кӯдакон бошанд бо сару либоси идона ва бо чеҳраи кушоди кӯдакона ҷашни наврӯзро истиқбол намуда сурудхонон ба хонаи ҳаққу ҳамсояҳо ворид мешуданду расми гулгардониро барпо мекарданд. дар боғи зардолӯӣ ба номи абдураҳмони ҷомӣ бошад мардуми меҳнатқарину меҳмоннавози ин ноҳия ва занону духтарон ҷашни наврӯзро бо шукӯҳу шаҳомати хоса ва омадани маликаи наврӯз ҷашн мегирифтанд.
نوروز است بلبل در چمن دارد فیغان گل تبسم میکند دایم به حالی بلبلان هر سحر من از زبانی بلبلان بشنیدم حیف عمری آدمی اول بهار آخر خزان فصل نوروز آمد و گلها نمایان میشوند غنچه گل در درونی باغ خندان میشوند فصل نوروز آمد و دلهای مردم شاد شد لانه ویرانه بلبل ز نو آباد شد кашидадӯзии шеру сурудхонӣ байдбараку ғазалсароӣ ва бозиҳои варзишӣ аз зумраи намоиш ва анъанаҳое буданд ки аз ҷониби сокинони ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ пешниҳод гардиданд. ташкилкунандагони ин чорабинии бонуфуз ҳамчунин иброз доштанд ки сабаб аз ҷалби бештари ҷавонон ба намоишномаҳо ва дар якҷоягӣ ҷашн гирифтани иди наврӯз бахшида ба эълон гардидани соли 2017 ҳамчун соли ҷавонон аст ки бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон роҳандозӣ шудааст. تشبوس جناب عالی که هم سال جوانان است هم سال 20 سالگی وحدت ملی است باید ما یک جایه سرجم دولت خود را یعنی برای گلشکوفی باز هم زیبا و آیندهش خوبتر شدن باید کوشش و غیرت خود را دریغ نداره. дар ин чорабинии бонуфуз ҳамчунин бо оростани хони ҳафтсину ҳафтчин омода кардани хӯрокҳои миллӣ инчунин бозиҳои варзишӣ аз қабили гӯштингирӣ чобуксаворӣ ва вазнбардорӣ доир карда шуд ки дар он ҷавонону наврасони кишвар ҳунару маҳорати худро санҷиданд. наврӯз як ҷашни зебост ва дар фасли арӯси сол баҳор таҷлил мегардад. суруру шодмонӣ ва нишоту хушнудии мардум асоси ин ҷашни бошукӯҳ маҳсуб меёбад ки дар фасли баҳор аҳли эҷоду санъат шеру таронаҳои нав офарида нишоти мардумро афзун месозанд.
گذشت آریزی رنگو گذشت آریزی رنگو گذشت дар наврӯз одамон бо ободкориҳо ва сафедсозии деворҳои хонаашон даст мезананд. Дар баъзе маҳалҳо инро хонабарорӣ ё хонатаконӣ мегӯянд. гуноҳҳои якдигарро мебахшанд, зарфҳои шикастаро мепартоянд, гулхан меафрӯзанд, ки дар баъзе минтақаҳо ин расмро аловпарак, яъне аз болои оташ ҷаҳидан меноманд. خیز بر شادی برا باز بهار آمدم خیز بر شادی سرا باز بهار آمدم بوی گل آید زیبا خوشبی کشاید دماغ رحصوی بستان کشا باز بهار آمدم. наврӯз хӯрокҳои ба худ хосро доро мебошад. яке аз хӯрокҳои маъмулии наврӯзӣ ин суманак ба ҳисоб меравад, ки агар онро нишонаи наврӯзу баҳор гӯем ҳам хато намекунем. суманак асосан аз гандум тайёр шуда заҳмати зиёдро талаб мекунад. аз вақти гузоштан то тайёр шудани он ҳатто ҳафтаҳо зарур аст. суманакро қариб дар ҳамаи минтақаҳои тоҷикистон тайёр мекунанд. дар баъзе ноҳияҳо суманак бо номҳои суманаки чангулӣ, кулчасуманак, атоласуманак маъмул аст, ки бо баъзе хусусиятҳо аз ҳамдигар фарқ мекунанд.
شیرین سومنو میخواهم نانا جان من سومنو میخواهم یاری شیرین سومنو میخواهم نانا جان ایرس به اولاد بیده سومنو را تو به من یاد بیده نانا جان ایرس به اولاد بیده سومنو را تو به من یاد بیده منو خوب سبز دوانت سومنو منو خوب شیر دوانت سومنو من کی در تفته این لخچه علاب من کی در تفته این لخچه علاب سوختن چیست بیدانم سومنو سوختن چیست بیدانم سومنو نانا جان نانا جان من سومنو میخواهم یاری شیرین سومنو میخواهم аз сурури кӯдакон то ба шурӯи кишти баҳории марди деҳқону суманакпазии занону бонувон шеъру ғазалхонии ҷавонону сабқати варзишгарону паҳлавонон ва илҳоми эҷодии адибону санъаткорон хос ба ин ҷасн аст ки рӯзи наву соли навро асос мегузорад. گل رازی دست من گیرو بکن میانی هر دو زلفانت فرو کن به هر جا که روی مرا ندیدی همان وقت با این گلها گفتگو کن گل بزم شده است به دست من گل دادی صد برگی شکفته و سنبول دادی گلی تو را به دست مردم دادن ای کاش به جای گل مرا دل دادی گلی من جستودارایی ندارم تو هستی و در آغوش بهارم غمی عالم به من گر حمله آرد چی باکه چون تو هستی غمگسارم گلی سرخی که همرنگی رخی توست تماشا کن نهالش بر لب توست نهالش را در اینجا من شنیدم ز هر گل بیشتر می‌دارمش دوست این گلدسته دادگیت در روی مالم پژمرده شده است به درد دل می نالم مردما میگن گلت را پرتاب و بیرو از صاحب گل امیدی بسیار دارم наврӯз акнун фаротар аз сарзамини тоҷикистон таҷлил мегардаду ҷаҳониёнро ба ҳам меорад.
аммо шукӯҳу шаҳомати таҷлили он дар шаҳру деҳоти ватани аслии Наврӯз, Тоҷикистон дигар аст. соли нави аҷдодии тоҷикон ба дили пиру барно тухми дӯстиву накокорӣ кошта, арзишҳои неку созандаи ин ҷашни тарихӣ тамаддуни ҷаҳонро ғанитар месозаду тантанаи сулҳу оштӣ ва оромиву ободиро дар тамоми сайёра танинандоз мегардонад.